салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали нави мо. имрӯз мо якчанд хабарҳои навро пешкаши шумо мекунем. президенти UFC рақиби навбатии ҳабиб нурмагомедовро эълон кард. ӯ аз рақибони қадимии ҳабиб мебошад. онҳо аллакай 4 маротиба кӯшиши вохӯрӣ дар октагонро доштанд, вале рақобаташон бо сабабҳои гуногун баргузор нашуд. президенти UFC Дана Вайт исми рақиби навбатии ҳабиб нурмагомедовро ном бурд. ба гуфти ӯ рақиби навбатии ҳабиб бояд Тони Фергюсон шавад. ӯ рақиби навбатии ҳабиб аст, албатта агар Тони розӣ шавад. мебинем кай ҳабиб омода мешавад, изҳор дошт Уайт пас аз рақобати UFC 242. то рақобати ҳабиб ва Дастин дар Абу-Даби, президенти UFC борҳо гуфта буд ки Тони Фергюсон бо ғолиби ин рақобат ба майдон хоҳад баромад. директори Bellator эълон кард ки шояд ҳарифи навбатии Фёдор Эмельяненко Куинтон Ҷексон шавад. ин рақобат 29 декабр дар Япония баргузор мегардад. Куинтон Ҷексонро маъруф бо номи Rampage мешиносанд. ҷексон барои иштирок дар набардҳо дар Pride FC шӯҳрат пайдо кард ва дар натиҷа унвони UFC сабукро ба даст овард. берун аз ҳалқаи худ ӯ бо шӯхӣ ва шахсиятҳои боғайраташ шинохта шудааст.